вақте ки интернет шуд ва ҳатто саги ҳамсояи мо метавонад дар он ҷо дуст духтар пайдо кунад, одамони донову ҳушманд аз дунболи сохтани барномаҳое шуданд ки мо онҳоро дар интернет истифода бурда метавонем. аз дурдаст, барномаҳои дурдаст. вале дар гузашта ин гуна набуд. агар ту мехости ки ягон барномаро истифода барӣ, ба ту лозим буд ки он барномаро дар компютери худ насб кунӣ ё ин ки локали насб кунӣ. ва ман дар хотир дорам ки дар солҳои 2013 ман Windows XP-ро дар компютери худ доштам ва ман агар мехостам ки дар Adobe Photoshop ягон расми худро таҳрир кунам, ба ман лозим буд ки барномаи Adobe Photoshop-ро дар компютери худ насб кунам ва истифода барам. ва ҳатто дар он вақтҳо ман интернет ҳам надоштам. ба ман лозиме буд ки ба маркази ноҳиямон рафта, аз он ҷо аллакай Бахтиёр як диск мегирифтам ё ки диск харидорӣ мекардам бо нархи 5 сомонӣ ё ки 10 сомонӣ, диски Photoshop. ва онро меовардаму дар компютери худам насб мекардам ва баъдан барномаи Photoshop-ро истифода мебурдам. вале сипос ба интернет ки имрӯз мо ин корро намекунем. имрӯз ту метавонӣ ки ҳам барномаҳоро дар компютери худ локали насб кунӣ ва ҳам онҳоро дар интернет истифода барӣ ё ин ки дар абр, дар фазо ё ки аниқтараш дар серверҳо. онҳоро мо сервер мегӯем. компютере ки дар дурдаст ҳастанд. ва бале ин зебост, ин фантастикист, ин афсонавист. биёед ман ба шумо якчанд намунаҳоро нишон диҳам. хуб, ҳоло ман қарор дорам дар ошхонаи чинӣ дар шаҳри Бидгошт ва ин компютери ман аст. аз ширкатам аст ва Windows 10-ро дар худаш дорад. ва ман бисёре вақтҳо ки аз хона кор мекунам, дар ҳақиқат ки пазмон мешавам. барои ҳамин берун меравам ба қаҳвахонаҳо ва ҷойҳои зебо, то ки аз он ҷо кор кунам. вақте ки ман аз тарабхона кор мекунам, ба Wi-Fi ин тарабхона пайваст мешавам. ва албатта ки бо VPN пайваст шуданро аз хотирам намебарорам. ана вақте ки ман аз тарабхона пайваст мешавам, ба ман лозим аст ки ғоибона дар ана ҳамун серверҳои ширкати ман ки номашро намегирам пайваст шавам. барои мисол агар ман хоҳам ки истифода барам ягон барномаҳоро ба мисли Office, PowerPoint, ман танҳо дар интернет мераваму онҳоро ҷустуҷӯ карда меёбам. яъне ба ман лозим нест ки ҳар яки он барномаҳоро дар компютерам истифода барам. сипос ба системаҳои дурдасти компютерӣ. ҳоло ман дар боғ қарор дорам. макони писандатарини ман дар шаҳри Бидгошт. дар айпадам ман тамошо мекардам наворҳои хандавори акай ташрифро аз YouTube ва айпади ман бо тариқи селулар ба интернет пайваст аст. аммо мӯъҷизааш он аст ки ҳамон наворҳои акай ташриф аз ғарибшо компания дар айпади ман нестанд. онҳо танҳо дар абр ҳастанд, дар серверҳои Google ки айпади ман ба онҳо пайваст мешавад ва ман метавонам ки наворҳои акай ташрифро бе ягон мушкилӣ тамошо кунам. оё ин мӯъҷиза нест? ман айни замон дар лаҳисто қарор дорам, акай ташриф ё ки гурӯҳи ғарибшо дар душанбе қарор дорад, онҳо навор кардану дар YouTube гузоштанд. ман бошам дар як вақту замон онҳоро тавонистам ки аз тамоми минтақаи сайёра тамошо кунам. ин мӯъҷиза аст. сипос ба компютерҳои дурдаст ё ин ки сипос ба системаи дурдасти компютерӣ. ман навораи акай ташрифро тамошо кунам камтар дигар. хандаоваранд. نمیشه نمیگم امروزو نمیشه چی بگو چی گفتی نوروز شد و لاله خوشتنگ بر اومد مردم با تماشای نویه رودکی اومد درس‌هاش ما برای محمد رضا طرف شرکت تیسل و شرایط شهر رودکی محمد رضا توفا مرحبا بارکالله این کامپیوتری من است. سوپر کامپیوتر. خیلی ابرقدرت است. در داخل خودش Windows 11 Pro دارد. وقتی که من میخواستم که با هکت باکس اکادمی رفته در آنجا لینوکس را آموزم، با من لازم بود که یک اپراتسیون سیستم دیگر داشته باشم. برای مثال لینوکس. ولی من نخواستم که آن را نصب کنم، چون که وقتی که آن را من نصب میکنم، کار و بار زیاد را میگیرد، وقت زیاد را میگیرد و خاطره زیادی را میگیرد. برای همین من وارد شدم به سامانه هکت باکس اکادمی و بعداً آنها در داخل سامانه‌شان دارند اللکای ماشین ویرچوالی در داخل براوزر. برای مثال این براوزر برای من است و اگر من خواهم که انا همون لینوکس را کشم در تکمه استارت زیر میکنم و کمی انتظار میشویم. خب 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. خب بعد از 15 ثانیه
ман аллакай дорам системаи оператсионии нав дар дохили компютери худам, вале дар дохилаш не, дар дохили браузер. ва на инро мо мегӯем мӯъҷиза. агар ман хоҳам ки терминалро кушоям, танҳо дар болои терминал зер мекунам ва бале дӯстои меҳрубон, ин терминал аст. ман на линуксро дар компютери худ насб кардам, на онро мошинои виртуалиро насб кардам, не, танҳо ба браузери худ рафтам ва ин линукс бошад дар як компютери интернет аст, дар дохили интернет як компютери дигар аст ки монро сервер мегӯем ва ин замон ман онро истифода бурда истодам. сипос ба системаҳои компютери дурдаст. сервер як каси дигар истифода бурда катагӣ карда гаштем. ин рӯзҳо мо як қопча маълумотро метавонем аз интернет ёфтан. мо метавонем барномаҳои гуногунро дар браузер истифода барем. ҳатто ту метавонӣ ки бо телефони мобилият компютери худро аз дигар кишвари сайёра идора кунӣ. ин зебо нест, ин фантастикист, ин мӯъҷиза аст, ин афсонавист. сипос ба системаҳои дурдаст. Ти компютери.